ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. айни замон дар маркази ноҳияи Файзобод қарор дорем. аз ин тарафи даромади ноҳия ва аз ин тараф бошад тарафи ҳукумат, марказ, дохили ноҳия. инҷо бошад чорраҳаи ноҳияи Файзобод, ҷои таксиё. мағозаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳаминҷо ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. мағозаи фурӯши имрӯзамон дӯстони азиз 40 метри квадратӣ мебошад маҳсулоти умумияш ва дар ҷои фурӯши либосҳои занона қарор дорад. дар мана ҳаминҷо мебошад дӯстони азиз, мана ҳамин мағоза. чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, таъмир кардагӣ боз метавонед харидорӣ карда ба ихтиёри худ, чӣ хеле ки шумода маъқул аст, ҳамин гуна таъмир кунед дӯстони азиз. чӣ хеле ки дидед, дар ҷои фурӯши либосҳои занона қарор дорад, ҳатто аз берун рекламаи фурӯши либосҳои занона ҳаст дӯстони азиз. барои ҳамин шумо худатон метавонед ин мағозаро харидорӣ карда мағозаи фурӯши либосҳои занона кушоед, либосҳои кӯдакона ё ин ки дигар намуд дилхоҳ тиҷорат дӯстони азиз. мисол метавонед офис кунед ё ин ки ба иҷора супоред ва ҳар моҳ даромади хуб ба даст оред. минтақаи беҳтарин дар ҷойгир аст дӯстони азиз. бино дар назди чорраҳа, назди раи калонда ҷойгир мебошад. маркази ноҳия, ҷои таксиёда, минтақаи бениҳоят серода мебошад. дар наздикиаш ҳукумат аст, мактабҳо, мағозаҳо, бозорча, хулас минтақаи серодам аст дӯстони азиз. ҳам минтақаи серодам, ҳам минтақаи сермошин. барои ҳамин марҳамат фикр мекунем варианти беҳтарин аст. албатта ки барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. нархаш бошад 250 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мағоза дар рӯи экран, ватсап дорад рақамҳое ки охирашон 2897 мебошад. барои ҳамин марҳамат аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсо шавед. 40 метри квадрат мебошад, 4 кунҷа аст, бино дар назди раи калон ҷойгир мебошад. марҳамат, варианти беҳтарин. ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.